Ҳамдиёрони азиз, инчунин бо мақсади таъмини ниҳолҳои меваҳои ситрусӣ мо барои шумо лайм овардем. Лайм ин меваи лимони сабз мебошад, ки аз вай дар ресторанҳо мохито тайёр мекунанд, дар ҳама ошхонаҳо, дар хонаҳо мохито гуфтани чиз тайёр мекунанд. Мохито яке аз чизҳои қимат мебошад. Ин лайм худаш дар бозор, дар бозори, дар мағозаи супермаркет ман амиро 94 сомон дидагӣ будам, 94-у 90, 95 сомон меваашро дидагӣ будам. Марҳамат, шумо метавонед аз лайм як гармхона карда, аз лайм анам қадар мондагӣ, 50 донами, 60 дона мондагӣ ё 100 дона мондагӣ бошад, агар мумкин 100 дона бошад, мумкин камтар. Нархи ин 70 сомонӣ. Марҳамат, муроҷиат кунед, аз лайм лимонхона кунед. Худи лайм маъноаш лимон мебошад, ба гумонам, лекин ин кабут асту аз лимон маротибаҳо туруштар аст. Ана, ҳамдиёрони азиз, ин буд лайм. Муроҷиат кунед.